ассалому алайкум дӯстони азиз. ҳаво дар тоҷикистон ҳам қагар. мо намирӯз диск ки вай великолепный век дар кор буд, ҳамуна гирифтанӣ рафтем. дина ҳамихе шамоли сахт буд, мода дина борон, шамол, тандури чироғак, чанд ҷода чанд чиз чапа шудагие. озима шумода нишон метиём. имрӯз ҳаво бо ҳамха гарми хушруд. ина як намуди шамол буд, беҳад шамоли сахт. хиёлам ягон кришаву ҳами дарахт чапа меша ки шудай як дарахт як ҷода чапа шудагие ва чиз я антенна дар замин задагия ғалтидагия. ҳамқа шамоли сахт. хали шамола ма чанд сол буд надида будам. умуман надидаги будам. дар телевизор медидим хали шамолои безеба. хай худо ба шукр ки ягон ҷо ягон чи шудагӣ несту ки хали шамола якум бор дидем. худованд хай бо раҳми бандаҳои мусалмонша мехӯра. ман хиёлам ягон ҷо чапа мешавад. ҳамқа шамол беҳади бад сахт буд, бо борон, тандури чироғак, светомо мурд, свет надоштем. як соат то як соат ҳамихе шамол шуд. то шамол тамом шудана. ана дӯстон, инами шамоли сахта. ана хай плакатҳо чапа шудагия. бине плакат дар замин задагӣ. ана дӯстони азиз, анаи дарахта чапа шудагишам бине. дарахта бине. дарахти зардолу бошад, дарахти чӣ бошад чапа шудагӣ. ай сабаби анамха шамоли сахт чанд чизо чапа шудагӣ. дарахт ва решаш қати кандагӣ. ана антеннарам бине чиқа чапа шудагӣ. ин антенна ки боша намедонем. ай криша чапа шудагӣ дар замин зада. анам хали вай шамоли сахтам хали ҳолатҳо дучор мешава. чанд чизо чапа шудагия, кандагия, олибои чанд қаша одамо гирифтагиян. ози абетай тои абета ҷамъ кардагиян. бисёр чи ба фикрам чапа шудагия. ихе сахт буд. халира якум бор дидумда. мешуди то и дараҷара шамоли сахт намеша. ин влого чанд рӯза шуд. чанд рецепти дига сёмка кардагӣ насиб карда боша мепартом каналда. влоги чанд рӯза мешава. дӯстони азиз, баҳри шумо тамошо кунед. дӯстон, имрӯз питса мекунам. инаи теста шози тайёр мекунам. ай шир мешава, камтар рӯған, 100 миллиграмм рӯған, ним литр шир, камтар намак. чиз мешӯремша. аввал камтар ширу намак, шакара, як қошуқча шакар, опара мекунем. қадам мепартоем ҷӯшак шира. чӣ мешавад? камтар дам мекуна шир. баъд ина бози оби ҷӯшомадагӣ ҷӯшак рехтам. баъд 100 грамм рӯған. меша масла ягон кремлёвский ҳаст, она ҳаст, маргарин, чизе ки дозенша. ман масла дохтумша. ана баъд мулоимак мешӯремша. ҷои гармда мемонем. дрож дора мераса. баъд питса меша. аи теста бу мешава пиде када турецки. хай ҳозир давомиша мебинем. ина хамираш анамихе суст бояд биёя. сахт накунем ки ба питса сахт мебиёя.
мулоим бояд бошад. анамиқа тесташ бояд шава. агар ин сахт шавад питсарам сахт мебиёяд. бароям тестара чиқадр мулоим кардан дар кора. баъд мемонем дар ягон ҷои гармӣ то расиданша. баъд аи дута питса мешавад. агар листи калон бошад якта питса мешавад. майда хоҳем дута мекунем. ҳамин ним литр ширқатӣ. ана дӯстон хамир расид. тунукш кардам. хел вай ба вилка камтар бояд хел дарунаша кунем, штоби дам када. и дрожжевой тестай дрожки дора дам мекунад. бояд тесташа вай кунем. баъд ҳамун чизе ки мехоҳем дар дарунаш мемонем. майонез, кетчуп, вай болгарский помидор, сир, сосиска, гӯшт, ки чизе ки хоҳад ба дили худаш. ман найнои мавози мекунамша. ба тамошо кунем чӣ хеле чӣ дора дарунаш. ана дӯстон чӣ вай шакидамша кетчуп, майонез камтар вай буд. болгарский майдакадагӣ буд. болгарии сурх ҳавая шакидон болошда. ана акнун касе дигар чизе хоҳад, хоҳ гӯшти мурғ боша, жарни колбаса, касе чизе дилаш бихоҳад. ман сосиска мекунам дар болош бо се слой мешавам хали кардам. сосиска бо помидор майдакадагӣ дорум. бози помидор мекунам. хе сосиска ҳамаи ҷошта бояд яхе шава. нами даруношта фақат ин тарафош камтар ғафз мебиёяд. ҳамун тест дадам иҷаш тунуктара. и дрожжевое бо камтар дам мекунад ҳоли баъди пухтан. тесташ не ки бамазза мешавад. пешвақто ба сметанара мекардам тесташа. и ҳозир ширқати сметана разрыхлитель як тухм тамом орд қатӣ. ваям золаша тунукак хеле мулоимак мешӯридам. нам хали ҳамаи ҷошта бояд яхел биёяд ки бо ай ҳама боло ё камта духовкада мепаза. баъд сирша мекунем ки сир об меша тезда. аввал хамирш камтар бипаза. ҳамаи ҷошта намхе равномерно бояд сосискаша кунем. гӯшти мурғ қатӣ, филе қатиам филера жарид мекунӣ. баъд чиз дар болои ҳамин мерези. худам фаршам жарид мекунад мулоим меша. дар болои ҳамитари питсада мемонад. ҳар кас ҳар чизе дилаш хоҳад. колбасара тёрка мегзаронанд. колбасаи копчёни майда реза мекунӣ кубик кубик. и ҳар хелак ки чини дили ҳар одам мехостагиш. ана ай амиқа шуд. ай болош на помидора майда кадагӣ лекин хай помидора камтар мекунам. ана дӯстони гиромӣ питса тайёр шуд. питса беҳад хамираш мулоим амихе хушро. камтар ман худам ғафздара кардам ки удафи кардагимда хамирша тунуки бад кардам дам када буду уқане айда худам камтар ғафз кардам ки начинкаш хати хамир хушро хурданда боша. ҳамихел питсаи тестаи нав и тестаи итальянский питса бури мулоим дрожжевой. ана дӯстон рецептша гуфтумтон. бо нависта дар видео мемонам рецептша. куненам хали питса. лайка монен, подписаться кунен канали мада. дастгирӣ кунен дӯстон. бо бештар видеоҳои нав ҷолиб видеои беҳтарин барои шумо сиёмка карда мепартом.